Ассалому алайкум тамошобинони азизи YouTube канали Маъмур Азия. Имрӯз рӯзи якшанбе аст. Қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ Ҷиликул. Дар ин видео навор кардем гоҳҳои гӯсаладор кам даромадагӣ будааст. Барои ҳамин якта дута кардем. Баъд ғуноҷино мешавад, буқачаҳо, гӯсала, буқо барои бастан бисёртар навор кардагем. Буқои фарбе калонам навор кардагем. Баъд моли майда такао гӯсфандои баррадорро бисёртар навор кардем. Барачои туқам даромадагӣ будааст ва ёрам навор кардагем. Нархҳои аниқ. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ҳатман подписатсия кунед, якта лайка биҷиқенед, видеоро то охир тамошо кунед. Гоҳи гӯсоладор. Чанд имзоит гуфтӣ? Дуюм гӯсола чӣ шав? Дуюм гӯсола. Мода? Мода чайоб. Моли кӯда гаштагад 8-10 литр шир дорад. 8 литр шир саҳару бега 12,500 нархаш савдо мешавад. Бо 10,500 бозор кардааст. Ина бар фақат раҳман меги тағои шир мекунад. Ғуноҷини буғуз. Буғуз якум гӯсолашта 7,500 нархаш савдо мешавад. Бо то 6,500 бозор кардааст. Қариб омадагӣ. Ғуноҷини қисири фарбе 84 кардестан 8400 кардестан 85 ҷои пулгириш. На ғуноҷино дута ғуноҷино ёши қисир 5001 бо савдо мешавад. бозоро ҳоли ҳечӣ накардааст. навқапиди мега ана буқачои гӯсола 3000 сомония савдо мешавад. бо 26-27 бозор кардааст. дута буқача 4600 савдо мешавад. ҳар душа якҷоя 8000 пурсидеста. ана буқача 4300 савдо мешавад. бозор 4100 сум кардеста. буқачаи сия сета буқаи средни 6001 савдо мешавад. پنجازاری کرده است بزرگ بچه ها شام همون غنوجین برای مول کردن غنوجین کلونی سوزای 6,500 گفته است. با سودا می شود. ماه دکبر بقر هفتگی بوده است. و سونشتا گارانتی دادن نمیتونی میگه. خب 5000 روزی پرسیده است. 5000 دا سودا دارن ولی دودگیش نیست. و بقای سیاه 8,500 نرخش سودا می شود. با 7300 کرده است. 7300 کم کنجوره خوردگی های. و بقچه سردنی 6,500 نرخش سودا می شود. با تو 5,500 بزرگ کرده است. بقچه سوزای yaxshi do'sti bozori, juda yaxshi ma'lumotlar ko'p.
yaxshi mollar kiryapti, 200 900 kiryapti, mol qo'y kiryapti. Hammasi yaxshi bozor, obod. Eski bozori. Do'stlar yani. Hal, gap yo'q ekan. Ditta buqa kam em xurdagi ay bu farbe meshava. Dahanim 1000 siyahish savdo meshava bo. Chand kadan siyara? 9000 9500 bozor kardasi. Ira 73 kadana? 8000 guftesta 7300 kardas bozor. Buqay xarob baroy bastanay. Isha chand gufti chand kadan? Şam açtığım size haftada Şam açtığım savdo meşava bu haftada 73 bozor kardeşler Şam bu kabaroy bastan söz var. Bu kay kaloni xarob baroy kunjora dodan boni da Haş hazır güftestay savdo meşava 6000 şaşinim hazır kardesta buday bozor savdo shid biqay kaloni farbe 15 hazır xarida ast 15500 betaroza бухаи калон барои бастан бухаи харобтарай 11000 ай нархш савдо мешавад бо 9300 да надодааст 93 да о савдо шидеста бухаи средни барои бастан фародашам хуба хушруай 73 бозор кардеста 7300 Çorçam günü bazar bo'lyapman. Dirish 54 bozor. Buqay kaloni farbe нарша аниқ нафаҳмидему соҳибаш дар пешаш набудай 20000 гуфтагӣ будааст 20000 савдо мешавад бозор чанд кад чанд килоай намедонем дута буқа савдо шудааста 21000 ҳардаш савдо шудааста якҷоя ҳардаш ҷои пулгириш 22 будааст буқаи калон барои бастан бародашам пуштувай моли қадаш баланд 12000 кардеста оли додагиш нест така савдо шудеста 800 сомадай нархиш савдо мешавад бозор 650 кардеста оли надодааст дута гусфанди бародор савдо шуд 1900 гусфандо пиртарай якташ миёнасол якташ пирай 1900 ҳардушам бародор савдо шуд гусфанди бародор ози савдо шуд 2500 накардам ҳози мана 25 харид болои ҳоли ҳеч накардааст барачаш хубай гусфандам гусфанди чори будааст сета гусфанди бародор савдо шудааст 2300 барошон бахват ай
Ay seymiş. Yaktaşı hamı barışmalı. Boz Gusfandoy barador mana. 2500 гуфтеста Гусфандо якташ пира якташ милонасол. Доштара нуздаи бозор кардааст 1900. На Гусфандои барадор харобай мекем. Ё шаю харобай. Ма барачошам хеле хароби май даакай 2000 гуфтеста савдо мешава 1800 1700 бозор кардестанд. Чени пул шайда. Мана қушқорчои 1000 сума присида биден дӯстони азиз 1300 қушқор барраҳай 1000 суми бозор кардааст. 1000 суми метиян точно. Мумкин айвайда камтар ҳам битияд. Она қушқоро бара қушқорай шурои хароб. Мира оз бигирай қурбонида конкретно қушқори тайёр мешава. 1600 гуфтеста савдо мешава 1300 бозор кардеста 1300 ҳам метияд. Хушру савдо кунем метияд. Иддаташ мода будааст барои мол кардан 1300 инора гуфтеста савдо мешава бо 11 присидаста бозор 11 ори додагиш нест. Ягон сухушина метияд. Савдош қариб омадагай. На сета гусфанди барадор савдо шуд 2200 сеташ якҷоя 22 дан deyapti. Mana barachoi be ocha 1000 сumi гуфтеста ҳоли ягон кас нархам накардааст. 1000 суми ай савдо мешаванд. Mana ja як гала гусфандои барадор 2500 гуфтеста савдо мешава. 18 та будай. 18 та гусфанди барадор 2500. Qanchadan qildi bozor? Bozor 2000 dan. 2dan 2000 bozor pursida istadi. Kimga salom aytamiz? Abdurahmon akaga salom. Abdurahmon aka bilan Nurulla aka salomni qabul qilingizlar. Tog'am bo'ladi. Ha. Барачои бе оча 900 дита калоныш гуфтеста савдо мешава бо 650 суми бузург кардааст. Майдани qancha qildi? Maydani 6 yan deb ma'lum 300. Ира 650 гуфтеста буда 300 сом пурсида истабуда бозор. Ина бо гусфандои бе оча 750 суми будай савдо мешава бо бозор ҳичи напурсида вали. Ишам ҳамон нарх.